бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар шаҳри турсунзода дар қатори дигар корҳои ободониву созандагӣ якчанд иншооти барои хоҷагии халқ муҳим мавриди истифода қарор мегирад. дар баробари сохта ба истифода додани хонаҳои истиқоматӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, дуконҳои хизмативу маишӣ дар шабакаҳои барқи Турсунзода як майдончаи хурд барои намудҳои гуногуни варзишӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар ин чорабинӣ намоядагони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода иштирок ва суханронӣ намуданд. намоядагони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик варзишгарон, ҷавонону наврасонро бо кушодашавии ин толор табрик намуданд. қайд карданд ки барои рушди варзиш, солимии наслҳои имрӯзу фардо ҳукумати кишвар бо шарикони наздикаш пайваста шароиту имконатҳоро фароҳам меорад. аз наврӯзи гузашта то ба имрӯз ки наврӯзи нав аст, ҳамаи мо огоҳ ҳастем ба ҳамаи супоришҳову дастурое ки аз ҷониби пешвои миллат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуда буд. мо сармашқи кории худ дониста ҳамаи онро ба иҷро расонида истодаем. имрӯз мана чӣ хеле ки шумо дида истодаен, мо аз наврӯзи гузашта то ба имрӯз майдончаи варзишие ки имрӯз ба истифода доданд, ғайр аз оне ки мо майдончаи варзишӣ кардем, як қатор утоқҳои кории хизматрасонӣ ба шабака сохта ба истифода додем. варзиш ки гарави саломатӣ, сарчашмаи рафоқату дӯстӣ ва воситаи муҳими ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. бинобар ин ҷавонон бояд ҳаматарафа талош намоянд то ба натиҷаҳои комил бирасанд. طبق دستور و هدایت‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام رحمان و سیاست ورزش پرورانه پیشوای معظم ملت در عرصه تجلیل نوروز بین‌المللی در شهر تورسنزاده از جانب صاحبکاران بانند ناموز شهر تورسنزاده و شخصان الهیده یکچند تالار و میدانچه‌های ورزشی به استفاده داده شد. از جمله در مؤسسه تأسیسات میانه عمومی رقم 94 جماعت جورو رحمانوف شهر تورسنزاده یک تالاری ورزشی به استفاده داده شد و تمام ساخته به استفاده دادن انشاءات‌های ورزشی چه از جانب صاحبکاران و چه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر تورسنزاده باشد این هم در دایره دستور سپارش‌های محترم پیشوای معظم ملت و سیاست ورزش پرورانه و جهان پرورانه پیشوای معظم ملت است. мақсади сохта ба истифода додани чунин майдончаҳои варзишӣ дар мамлакат ин мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарон, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ватандӯстӣ, садоқат ба ватан, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. хуршед алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.